ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дӯстон, пеш аз оғози навори як апроси хурдакак аллакай рӯзи 26 октябр турнири калони UFC 308 баргузор мегардад ва савол ба шумо: дар се муҳорибаи асосии турнир шумо кадом кунҷро интихоб мекардед? Кунҷи сурх Роберт Уитакер, Макс Холлоуэй ва Александр Волков, ё ин ки кунҷи кабуд Ҳамза Чимаев, Илия Топурия ва Сирил Ган? Ҳатман фикрҳои худро нависед. Мо бошад навори имрӯзаро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. тобови ҷангори вазни 61 кг UFC Умар Нурмагомедов нақшаҳои ояндаи худро гуфт. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ман орзу дорам ва орзуи ман ин наздик шудан ба рекорди Ҳабиб. ман дар як қатор бо Ҷон Ҷонс, Дмитриус Ҷонсон ва Ҷорҷ Сен-Пьер будан мехоҳам. барои ба ин ҳадаф расидан ба ман боз 5 соли дигар дар кор мешавад. ман ҷангвари бебох бо рекорди 29-0 ба монанди Ҳабиб будан мехоҳам. ва баъд ман дар фикри он мешавам ки карьераи худро ба анҷом расонам ё ин ки боз як муҳорибаи дигар гузаронам. ҳадафи ман 29-0 ё ин ки 30-0 аст. вақте ки ман карьераи худро ҳамчун ҷангвари бебох ба анҷом мерасонам, вақте ки додари ман Усман карьераи худро бебох ба анҷом мерасонад, ана ҳамон вақт одамон мефаҳманд ки чӣ гап шуд, чӣ гуна мо мерос сохтем. ин мероси моро такрор кардан душвор мешавад, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон, бояд гуфт ки Умар Нурмагомедов айни замон рекорди 18-0 дорад. додари ӯ Усман Нурмагомедов бошад низ рекорди 18-0 дорад. Умар 28 сола аст, Усман бошад 26 сола ва барои рекордҳои худро 29-0 кардан ба онҳо 11 ғалабаи дигар дар кор мешавад. ба фикри шумо онҳо ин корро карда метавонанд ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошад мегузарем ба дигар хабар. чемпиони вазни ним сабук UFC Илия Топурия зид нест ки бо Ислам Махачев дар вазни сабук муҳориба гузаронад. баъди муҳориба бо Макс маро чӣ интизор аст? пешома дар фикри ба вазни сабук баромадан будам. ҳозир ҳамаи таваҷҷӯҳи ман дар муҳориба бо Макс аст. ташкил кардани муҳорибаҳо кори UFC аст. вақте ки онҳо ба ман занг зананд, пас ман дар ҳамаи пешниҳодҳои онҳо розӣ мешавам. хоҳанд ки ман камарбанди худро ҳимоя кунам, пас ман ин корро мекунам. агар ки ба ман имконияти ба вазни сабук баромадан диҳанд барои муҳориба зидди Махачев, пас ман хеле хурсанд мешавам. вазифаи ман кори худро касбӣ иҷро кардан аст, гуфтааст Топурия. хотиррасон мекунем ки Илия Топурияро муҳориба зидди Макс Холлоуэй дар турнири UFC 308 рӯзи 26 октябр интизор аст. ана худи Холлоуэй бошад оиди ин муҳориба ва оиди Илия Топурия чунин суханҳо гуфт. ман дидам чӣ гуна ӯ гуфт ки аввалин шахсе мешавад ки маро ба нокаут равон мекунад. агар ки ин чиз ба ту барои ба муҳориба баромадан дар кор бошад, пас ин чизро ба худ то рӯзи 26 октябр гуфтан гир. вақте ки яктагон маҳкам мешавад, мо ҳамаашро аниқ мекунем. ягон кас маро ғазабнок карда наметавонад. агар ки муҳорибаи мо таъин шудагӣ намебуд, пас шояд ки ин суханҳои ӯ маро каме ғазабнок мекард. лекин муҳориба таъин шудааст ва ман имконият дорам ки бо ӯ муҳориба гузаронам. пас чаро ки ман бояд ғазабнок шавам? рӯзи 26 октябр мо мебинем ки аз дасти ӯ чӣ корҳо меояд, гуфтааст Холлоуэй. ва дӯстон, бояд қайд кард ки Макс Холлоуэйро ягон кас ягон маротиба ба нокаут равон кардагӣ нест. ӯро ҳатто ба нокдауни сахт равон кардагӣ нестанд. ана Топурия бошад боре ҳам шикаст хӯрдагӣ нест ва муҳорибаи онҳо ваъда медиҳад ки яке аз беҳтарин муҳорибаҳои сол шавад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.